ҳамватан. Умедворам ҳамакаса хуб, сиҳат, саломат ва сарбаланд ҳам бошед. имрӯза бо бигем кам давоми суҳбат аст. Рости рӯзона камтар буд вақт, то ки гӯем ки ҳамаи гапҳоро бигем. Рости ман интизори албоми Эмомалиам. Чун дар тӯи Рустам хонд ки Тоҷикистон аз мани гуфт ку дар тӯи Сомон чӣ хонда боша? Рости Эмомали Раҳмон интизори албоми Навтеп 2022 бу дар тӯи Наберот ва тӯи духтар дохирон духтартам ягон клипи нави дига бирор Эмомали урам тамошо кунем. Ха клипе ки дар тӯи Рустам бировардаавди Тоҷикистон аз мани ӯ клипта тамошо кардем. зур гап нест. дар тӯи Сомон ҳам ягон клип сёмка карди ё накарди Эмомали Раҳмон? интизори ҳамин клипотем. ягон клипи чотка боша ку ништяк задаги маст дисту тартари мекин то метику ҳамтари як рақс кини бо гуфти ҳамин гапо ҷолиб мешавад. клипи навта интизорем Эмомали. иншоалло ки клипҳои навтам ба наздикӣ дур намерава мебироя. яъне ки воқеан ҳам бигем хеле миллат азоб доди Эмомали Раҳмон ба медия нав сиҳар омад. ва афсӯс ки мардум намефаҳмад ки Эмомали Раҳмон ту яъне аз мардум нестӣ, аз ин миллат нестӣ, ту душмани ин миллат ва душмани сарзамин, душмани мардуми Тоҷикистон ҳастӣ. ҳамира фақат мардум камтаракак намефаҳмад. иншоалло умед дорам рӯзе ки ира мардум мефаҳмад, яъне ки чӣ қадар ту хоин ва душман бигем ки ва ватанфурӯш будагии тура мардум мефаҳмад. оддитарин чиз амирӯз бигем якчанд бозам аламон кард ки бибиром давом битумда ҳами гапа. амирӯз якчанд бигем навороро тамошо кардам. мардуми бечора воқеан дар хонаш баъзеҳо нони хӯрдан надоранд. саҳар дастархонашонда нон асту чой, нони сиёҳ ва чой ҳамуроам баъзан вақт меёванд ва баъзан вақт намеёванд. як кӯдаки 12 сола, 13 сола, 12 сола дар бозор ароба кашида очаша ва кӯдакоша додароша бигем нон мета, нон. ва баъзан ҳолатҳо ҳамон хел кӯдако, ҳамон ҷавоно саҳар чӣ хӯрданда ҳайронанд ки нест ҳичи дар хонаш бихӯрад. аммо фарзанди ту ку саҳар мехезад аз чиз бисёр буда чӣ хӯрданша намедонад дар болои дастархон. мефаҳмӣ амира? дар болои дастархон аз чиз зиёд биданаку чӣ хӯрданша намедонад. ва тура мегӯяд ки қаҳрамони ин миллат, ғамхори ин мардум. дар ҳолате ки дар хонаи ту дар болои дастархонат тамоми намуди гӯшт, тамоми намуди қанфит, ширинӣ, талхӣ, туршӣ, чизе ки бигӯй дар болои дастархонат мағзу, мавизу, писта ва тоҷикистониҳо дастархонашонда нон дорану чой, баъзеш ҳамура надоранд, бо баъзеш доранд. ва дар телевизион асосгузори сулҳу ваҳдат, қаҳрамони миллат, ғамхори миллат, гӯё ки мерай намедонем имрӯза коре ки кардид, мерай як садика, як одам сохтагира ленташа бирида ба ташаббуси асосгузор сулҳу ваҳдат шид, садик шуда шид, ё ки як ятима дар танаш як куртка мепӯшад, як
бизнесмена гурзид карда ки ӯ биёра хайр кина, аз хайри ӯ ту бонус кор мекунӣ. хонаҳои мардум чапа мешаванд, трактор андохта, асосгузори сулҳу ваҳдат дар ғами миллат нест. мардум дар хонааш нони хӯрдан надора, асосгузори сулҳу ваҳдат дар ғами миллат нест. гирдаш пирри ахрана, фақат туй ба туй гаштааст, туй ба туй. ту дар 30 соли раҳбарид як рӯз дар ғами мардум гаштӣ? ҳамин мардум чӣ ғам дорад? як рӯзам гаштӣ ғами мардум даки ҳамин мардум шояд ягон дард ғам дошта будагист. намешавад дар як давлати қашоқ ҳар рӯз рақс бошад. як бор ҳамира фикр кардагӣ Эмом Али Раҳмон ё ки гирда атрофа ё ки дигарот? фақат аз телевизион як 4 та дига далбаёби дига ватанфурӯш хоинои дигарро оварда дар уҷа рӯзи дуроз сёмка мекунен, монтаж мекунен, туй мекунен, консерт мекунен, ба мардума рӯзи дуроз через телевизион дар мағзи саршон пихат кунен. ва як чанд ҷо бигем ҳамин сайри гашт тамошо рафтам, аки навор накардам, кардиму намондам. оле бисёр як туристо зиёд аст. ман барои худам савол додам, яъне ки беҳтарин замин 93% кӯҳ, ҷое бигем параплан, парашют, тамоми шароит дар уҷа омода карда мешавад ки тамоми турист бреза бирава. чаро дар ватани мо турист нест гуфта ва боз туриста киштан ки битарсан туристо наёян гуфта. ман ҳамин савол да худамдаку ҷавоб мекофтам ва ман ҷавоби ирам пайдо кардам. барои чӣ мода турист нест? медонен барои чӣ нест турист? вақте ки турист дар уҷа меояд, мардуми Тоҷикистон шароити инора мебинанд ку зиндагиёра, пулиёра, қатишон гап мезананд. мега чӣ кор мекунӣ? мега ман дар мактаб уборчиса кор мекунам. ай тай киҷо дори қадар доллара? мега ман моҳона $1,500 ойлик мегирам. ман 6 соати корӣ дорам дар як рӯз, уборчиса кор мекунам. ман плюс 3 та гудакам даку, 3 кудак дорам. ман плюс ҳар якташ даку бо пул мегирам $300, $900 дига моҳона гудаком да пул мегирам. яъне ин чиза мардуми мо бифаҳма ку мега чӣ ба мои тари нест? спрос дар Эмом Али пайдо мешавад. фаҳмидем барои чӣ намемонанд туриста рафтанӣ? то ки мардум набина, мардум чишмиш кушода нашава, мардум гап назана ба хориҷиё, мардум набина хориҷиё чиҳо доранд, мардум набина хориҷиё охирон модел телефоно хати мегарданд, мардум набина хориҷиёро либосошон ку патинкаш гуфти ҳам гапо $1,500 меиста. мардум набина ин чиза. мефаҳме намира? барои нами туристаку ҷафида партофтагиян бояд наёяд Тоҷикистон турист. Тоҷикистон ҷои туризм нест. агар ки уҷа турист бисёр омад, мардум аз зиндагии дигар инсоно огоҳ мешавад. барои Тоҷикистон ана и дар кор нест огоҳ шиданаш. мефаҳме намира? барои нами охирон туристам киштан дар амуҷа ки туристо да овоза шавад телевизионо да битарсан наёяд. биган дар Тоҷикистон террорист аст, шуморо мекушанд. хос барои зашита кардани жоб пайхичон 4 гудаки дигара куштанд, қатл карданд ки турист наёяд Тоҷикистон. барои тарс додани туристои ҷаҳон бади чиз. ин чиз ягон роли дигар бозӣ намекард. ман дар саволи худам ҷавоба ёфтам. ман худам да савол медодам, барои чӣ 4 туриста киштанд? чӣ сабаб дошти чиз киштанаш? мефаҳмӣ намира? ман то ҳозира видеоша сахранит кардагӣ дорам дар компютером, дар чиёш видео ҳаст. ҳамун кӯдакҳоро киштагиян, ҳамун сурато, аксо, видеоҳо, ҳамун ҳолате ки ҳамун як камера сёмка кардеста айдурни мошин ана омадан, ана гаштан.
ҳама ино ку ҳаст. каким целвира дар чули данғара киштан сёмка кардан, ин сёмкара бировардан дар интернето. фаҳмиден? ман ин савола ку хидм дар ҷавоб мекофтам. хидм савола дар хидм медодам ки чаро дар ватани мо турист брава киштан туриста. чӣ ба туристҳоро тарсондан? чӣ ба турист дар ватани мо нарава? медонӣ намера? ман ҳамин савол дар ку ҷавоб мекофтам. имрӯз ман дар чанд давлатҳо рафта тамошо карда дида ман барои хидм ку гирифтам ки чӣ ба ватани мо да турист нест? чӣ ба намемонад? барое ки мерай дар дигар шаҳр ноҳияҳо, дигар ҷода, дигар давлатҳода ҳама қадар туристҳо омадаги ҳастанд, аз ҳамаи кишварҳо аста, ҳама пулдорай. ва ин мардумам ку аз туризм пул кор мекунанд, худшон оилик доранд, пул доранд, яъне ки зиндагишон хуб аст. барои мардумам ку похринаю турист чанд сум оилик мегира, дар пош чихели патинка дора, дар сараш чихели шапка дора, телефони дасташ хеле ай, соати дасташ тиллои ай, чалои дасташ тилло ай. барои мардумам ку интересна нест. барои чи? барои сера. аммо мардум агар бибинем барои мо интерес пайдо мешавад. чӣ ба мо 10 миллион тоҷик наметонем як ҷо туристӣ рафта? чӣ ба дар давлати мои ҳамаи давлати одамо меоянд, мо наметонем рафта? савол пайдо мешавад ва мо дӯстӣ пайдо мекунем. мо огоҳ мешем, туристо қатъи дӯстӣ пайдо мекунем. яъне меоянд, мераванд, гап мезанӣ, шинос мешай, 10 рӯз 15 рӯз дар ҳотел хоб мекунад, кор мекунӣ, шинос мешай. медонед, барои ҳамин шуморо ранги Корея бар ин закрити кардагиай. шумо набинен бояд туриста. шумо дигар инсоно қатъи общаться накунед. аз шароити дигар кас хабардор нашен. шумо 4 та дарахта ободӣ гуфта ку бирақсен, онашо бара 2 дона гила мешнонан ку як плашаткара сабзазор мекуна, гов алафа бина хирсан мешава. одам не. мо ранги гов ори алафа бинем, кабутира намебини, сабзагира намебини, дарахта намебини, худора шикр намегӯй дар ободӣ. мо ранги гов шидагем, дар кабутӣ хирсандӣ мекунем. яъне ки мора ман фаҳмидам дар ҳамин саволи худам ҷавобам ҳамин буд ки бояд мо умуман шароити дигар давлата надонем. барои ҳамиам туризмаку бениҳоят бигем ки шароитшаку танг кардагӣ аст, хеле ҷиқидагӣ аст ки умуман уҷо одам намеравад. медона Эмомалӣ Раҳмон ай туризм гарани давлата бардошта мешава. ай туризм дар ҳолате ки мо круглигод метонем туризм қабул кунем. яъне лижни сезон дорем, параплан, баҳор, тобистон дорем, дар кӯҳҳо, варзоб, дачо, дар тамоми болои кӯҳҳо агар мо ҳотелҳо созем, дачаҳо созем, мини вертолет биёрем, вертолети майда, туристу 1 ҳафта 3 соат 4 соату кӯҳда намекаши мошин қатъи баре. яъне базаҳо созем, база 1 2 3 4 5 дар тамоми ҷо вертолетҳо боша, парвоз кунад, туристҳо бишинанд, ҳама як миқдор пул да баранд дар базаи дар кориш, лижа база, базаи намедонам дигар базош, ҷои истироҳат, параплан база, парашютни базаҳо. мо ин чизҳоро развиват кунем ку дар ватан. мо ай нефт да зиёд фоида мегирем солона. ай нефт медонӣ намира? мо ай нефт зиёд фоида мегирем. барои мора дигар нефт ҳам дар кор нест бирорем, газ ҳам дар кор нест бирорем. ҳозир Дубая барои туристически страна оянда сохта истодан. представить шумо карда истоден? Дубая барои оянда туристически давлат сохта истодан. чаро? барои ки нефтинои запасаш тамом мешавад. яъне оянда мақсади раҳбарони Дубай, шайхош, оянда ай туризм давлата нигоҳ доштан аст мақсадшон. ва имрӯз мо ҳам шароита дорем. имрӯз мо дорем ҳам шароита. шумо мефаҳме намира? не ки мо дар болои қим пуштиния якчи бисозем. мо табиатӣ дорем. табиат додагӣ аст намо туризма.
фақат омода кардан дар болои кӯҳҳо баъза ҷои даркории тарафу тараф намедонам парашют параплан любой намуди план оварда дар оҷо омода мекунӣ бизнесменоро шанс метӣ ина оли раим ғармирам шинавидам пошнаш да шишта будиян як хабар омада монд бародар раим ғармӣ худат гуфти ҳамун гапо ки чиртуки ки ҳушёр ша дар пошнаи худат шиштагӣ ҳастанд дар ниёт омадагӣ аст хиди ҳамун дурун ки бародар раим ғармира дар пошнаи шиштагиян бояд гуфти ҳамун гапо бардоранд яъне хитам ягон изнасиливад ягон тӯҳмат боҳтон дар калат тайёрай задагиян то ки тирам данал як голе кунанд баран зиндонат кунанд бароям бародар раим ғармӣ худат кам таракак эҳтиёт бош ва агар имкон дошта бошӣ то қадри имкон метавонӣ ки даму Россия бира кор ки ва давлати дигада бигем ки Тоҷикистон же дар пошнат шиштагӣ аст яъне ҳукумат дар пошнат шиштагӣ аст хита пол нем хе курчок да гирифтагӣ ҳар як шакта озир гуфти ҳам гапо дела кадестан бародар хида дарак надори не ки дела кадестанад инами хел ҷавонора шанса мети намерава ресторани бурак бисоза туризм месоза ресторани бурак дам турист дар кор аст одам хориҷӣ дар кор аст аз хориҷӣ дохилӣ пул кор мекунад яъне ки экскурсоводо мешаванд гид меган ку дар Кӯҳистону дар дигар ҷо яъне экскурсоводо мешаванд ва ғайра корҳо бовар кунед харои Тоҷикистон пул кор мекунад хар даромадат меёра асп даромадат меёра мефаҳме намира тамоми дунё ку барои дару кӯҳҳо хар сувор шида гаштан ё ки аспа сувор шида гаштан ку базода дар Гималай ҳамун кӯҳи Гималайда як намуд қабилаҳо ҳастанд ӯ гов доранд гов хар асп доранд барои гов хар аспошонда ӯ специально вонӣ мекунанд ин чиза то ки аз моли туристора яъне чизҳои туристора кӯҳ баранд ҳамун болои кӯҳ мебуроянд ку ҳамун чида ҳамун ҷа короче бояд моли туристора баъзаода баранд якум база дуюм сеюм база бояд баранд ӯ ҳам тари гово доранд специально боркаш чиз солона ҳамун яктай говдор ай Тоҷикистонда зиёд кор мекунад як ресторани Тоҷикистонда зиёд даромад мекунад як туриста бироварданаш $2,000 аст моли ҳамун як гурӯҳра 10-20 нафар 30 нафар 40 нафар омадагӣ аст борои ҳамонро гирифта бурда дар ҳамун база установид карда додан $3,000 пул мегирад якташда яъне 3 нафар 4 нафар 10-20 гову хар доранд газ пазора бор мекунанд печка мечкошона мебаранд лагерда установид мекунанд $3,000 пул мегиранд як рейсшонда $1,000 кор мекунанд яъне хеле як пули зур кор мекунанд бовар кунед дӯстои азизам беҳтарин экономикара хиди аз инами туризм бардошта мешавад ҳоҷат нест ки тоҷик рава дари урус бурува ҳоҷат нест дари чиз яъне круглогодни турист меоя мерава ва ҳамаи ҳамун ҷоҳое ки турист мея мерава таъмир талаб мекунад яъне ухаживанӣ талаб мекунад давлат аз ӯ даромади гирифтагиш 50%, 20%, 30% барои таъмир ухаживани минтақо расход мекунад хиди мардум ҳамунҷа кор мекунад сохтани дачаҳо хонаҳои наво бигем дар кадом як ҳамиҷа як давлатда як хеле кӯҳаи абрив дар ҳамунҷа 4-5 гостиница сохтагиянд ки ҳамун меброи лифт дора хеле мефрора хов мераи дар ҳамунҷа абрив як шави дар ҳамунҷа хов кардан дар ҳамун абрив $500 аст $500 як шав хов карданаш снимат мекунӣ як суткаш $500 аст ту мераи дар ҳамунҷа яъне ки хеле бигем ки хеле кайф медодаги гостиница будааст лифт қати мефрорад нахе абрифи калонаи гостиница дар ҳавоам хе кашолай комната шишагия $500 аст простам та нигоҳ мекунӣ поёнаку дилет ҳувас мекуна кунам тари ҷоя $500 як шави ховош мо тари ҷо медонем чанд қа дорем мо агар тари ҷо бисозем медонем чанд қа дорем медонем чӣ қадар турист меояд дар тари ҷо просто ку кайф кунад
бовар кунед дӯстои азизам, мо даку ягон чизи дига дар кор нест. ҳамин туризма рушд бите, бехатарии туриста. мо барои туристку виза намегирем. виза не, визара прямой дар хиди дохили тоҷикистон коми туризм меояд, дар хиди дохили тоҷикистон мекунем. мисол як рӯзаш фалон пул, 10 рӯзаш фалон пул, 20 рӯзаш фалон пул, я моҳ фалон пул визаш. медонед амира ҳозир давлатҳое ки туризм қабул мекунанд, яъне ҳамин хел аст. турист барои турист яъне ки виза намета, кор меомадаги одамда виза мета. яъне ки турист аэропортда меояд, печат виза чанд рӯза, 10 рӯза, 10 рӯза $100 бизабра. чанд рӯза местияка, 20 рӯза $200. яъне ки не хел визара дода истодан. ҳамун пулку прямой дар дохили ватан омада истодааст. медонед, прямой дар дохили ватан меояд. шарт нест дар консул бита, консул фалони дабта, банк дабта перевод куна, пули виза бита, когази виза брори. не, туризм, сезон туризм прямой мерай, аэропортда мефрой, велком мега, чанд рӯз, 10 рӯз, 10 рӯз $100 абте, $100 аметид, печати 10 рӯзат мезана, 10 рӯз одих мекунӣ. миллион раҳ дора ки тоҷикистон нуждатса накуна ба ягон чиз ва мардуми мо ҳам ку нуждатсаи кор накунанд дар даҳани дари рус. мефаҳмед амира? инаме хел мешава ку кор кунӣ. ва ҳар як тоҷикистонӣ ку метавонам хел озод дар тоҷикистон дар як сезон, дар як солаш фалон пул кор куна. хар қадр пайдо мекуна у вақта, хар чӣ қадар инсоно кашта, нақш, чироз, чӣ қадар бигем ки чӣ чизое ки мо миллӣ дорем ку турист барои просто хонаш гирифта бурдан. инаме бибинем, инаме ҳеҷ чӣ нест. инаме оддитарин оддитарин чиз сурати дита сета шаҳр задаги аст. чорта чиз задаги аст. паштиш магнитча дошта, инаме халаденидан та мемонад. инаме $5 аст. $5. мо агар ки помира бигирем сурат монем, хеле мечаспонем, мо намедонам ҳулбука гирем, сомонира монем, дигар чизо мо намонем барои турист. $5 аст. марҳамат. $2 фурӯшаш ҳеҷ нест. нем қаттинакачаб даст, ҳам сурата мезада, дар ҳамҷа печат мезада. $1 фурӯш, $1. 1 миллион турист мехара, $1 миллион просто ҳамин кор мекунӣ. бардоштани экономикаи тоҷикистон мушкилӣ надора бародаро. мушкилӣ дар нами авлод, дар нами инами ҳашарот аст ки имрӯз шумо дар ҳамин аҳвол задагиед. дар дастархони ӯ гӯшти қайлаву маска, асал гуфтиаму гапо, тамоми чиз аз хориҷ меёранаш, болои дастархонаш мемона. дастархони шумо да нон нест, шумо шукронаи пешво мекунед. ин айби шумо аст. ягон проблемаи дигар нест. ягон проблема нест ки тоҷикистон камбағал буду, тоҷикистон наметавона рушд карда. айби тоҷикистон аст. тоҷикистон нефт надора, тоҷикистон газ надора. ҳамаш дурӯғ аст. ҳамаш дурӯғ аст. европа ягон давлат нефт надора, лекин нами қадар экономикаш бой аст. медонед амира? боии нефт газ нест. имрӯз то 2030 сола 8 сол дига вақт аст, европа электромобил да мегзара. яъне ки ин мобилора дига қабул намекунад. ҳозир ҳамаи ҷода стансияҳои электромобил сохтаистанд, яъне электромобил да мегзара. экологически тоза кардан. ана бира ки мехара нефти Дубай таву, ки мехара нефти Россията. ҳозир дунё уже электромобил гузаштааст. Америка ҳам уже электромобил мегзара. ки да дар кор мешава ҳозир? тамоми давлатҳои бой, Хитой уже электромобил да гузаштааст. барое ки худаш истисол карда истодааст, электромобил
برآورده ایستاده است به نزدیکی تا 2000 بگیم که 50 سال کلی خیتای باید الکترومبیل شود. یعنی 20 سال 30 سال دیگه وقت موندگی است. کلی دنیا در الکتریسکی بگذاره. نفت کی در کار میشه؟ خوزی وقتی ای نفت پول کار کنم، ای گاز پول کار کنم، این چیز نیست که تیرا نداری تو کم بغلی. این ایجا داری کو تو کم بغل نمیشه اگر نیجا داشته باشی. اگر نیجا نداری تو کم بغلی. و امروز اینمی جای ما را تجاوز کرده استگی امام علی رحمان است. درخت میشنونه رنگ گاوری کبوتی را بینه میرقصیم در تاش. یک جا گل میشنونه علف میشنونه میگه نه بگی کامera که امام علی خودش صورت میگیره در روجا یک نوروزی یک کنسرت میگذرونه هم ما میریم در روجا میرقصیم ما فکر نمیکنیم فردا ما چی داریم در روجا. اتپلنی شما را کردن ده نفت گاز در کار است. کمر در کار است اتپلنی خونتون گرم شد. سویتی شما را دادن ده نفت گاز در کار است. این گس داریم همه را فروخته ایستاده. تکستو هموطنای عزیز پرابلم در شما است. خلق شما نمیفهمین پروستا. شما را امام علی بازی درونده است با علف خرسانتون کده است. میرقصین با علف. شما فکر نکرده ایستاده نه انسان ما در خونم نانی خوردن ندارم. اینه همسایم نانی خوردن نداره. در اینه قشلوق ما 300 تا کمبغل داریم. شما خودتون فکر نکرده ایستادیم. پرابلم در یگان چیز دیگر نیست. بیاین انقلاب کنه وطن اکو در 10 سال ببینین کدام روین میخیزه. 10 سال یعنی 2 سال 5 سالی کو 2 سال 2 سال که 5 سالی ده ببینین کدام روین میخیزه اکونومیکا. زیاد سال در کار نیست. در 10 سال باور که گفتی هم گپا مردم تاجیکستانی ما هم فرهنگش هم مدنیتش هم وطنش رشد میکنه. یگان پرابلم نیست. پرابلم در امام علی است شما را شکوفتنی نمانده ایستاده است. شما گلین میشکوفین نه که امام علی شما را شکوفتنی نمانده ایستاده است. غلامداری کرده ایستاده است امام علی شما را غلامداری. در بالای شما فرزندش رهبر، دخترش رهبر، نبیروش رهبر، دامادش رهبر، گودکاش رهبر، چپبروش نقداش رهبر، مینیستر. شما میفهمین شما چیکار کرده ایستادین خودتون؟ ای دستی ما و تو میای ای کار. انقلاب پروسا واینی ما زومبی شدگی است. واینی را اجازتی تلفنی سنسور در دستش نیست. میدونه نمیره. واینی را بغرض از تلویزیون پروپاگاندای تاجیکستان دیگر چی را تماشا کردن ممکن نیست. زومبی کده ایستادن واینی را میدونه نمیره. دیگر واینی ها سپاکوین لبای جو اینترنت دارن، تلفن‌های آیفون، سمارتفون، سامسونگ و خیرون مدلش لبای چی را تماشا میکنن حق دارن. یکی میدونه که تاجیکستان واینیش حقی دیدن نداره، حقی یک چی را دیدن نداره، حقی حقیقت دیدن نداره. هم چیزی که اونمو پروگرام هایی که تلویزیونشون میمونن امام علی رستم امام علی شکرونه کنن، گلا بینن، درخت بینن، آبادی را بینن. اینا خدا را شکر یه هفته گوشت میخریم یا باری اینا پرلوفکا داریم خدا را شکر کنن، خدمت کنن بزنن یا دیگری تا بکشن یا دیگری تا حقارت کنن، گپی خوب اپا فلان کنم و چه تا فلان کنم، فلانی اپا فلانی و چه میدونه نمیره. پروس زومبی کدگی، زومبی نمیدونن برادرایی که همو در حربی هستن، در نمیدونن پلیس در دیگر جا کار میکنن. زدینه با خونه امکی ما رفته است که چی با جیانت با گاب میزنه و جیان تبوگو خب کنه و اینسون او پریچوم است. ما میدونم شما پروس برای ترس دادنی قشلاق رفته اینجا. وای ما کداوی گفتی هم گپا دو سه تا ماشین دا براتون پستالت چی بگی برورش جای بیارش واقعاست کده. شما پروستا این شوشون برداشته است که قشلاق بترسه ای را بگه دیدین نه
на Астанаев гап зад амакиша омадан ку и амакиш причом нест о гап назакинам хел миян азобат мета шумо барои наи кор карда истоденира ма медонам агар не амаки ма о на 1900 гишнагӣ мара дидаги бад то зира намебина ҳами интернет агар набина умар агар хел медид намешнохт хонаи ӯ чӣ меред хонаи ӯ чӣ меред ман медонам барои тарсондани қишлоқ мерен шумо просто мардум бибина битарса халос дигар ягон мақсад надорен шумо медонед ки ҳеҷ фоидатонам намета барои мо ҳамватанои азиз як бор ку ақлотон дар ҷотон бигирем ба худо қасам набераи имом али саҳар мехеза дар болои устал намхели асал қанд набот мармалод гӯшбирён қаймоқ шир қаймоқҳое ку ай тамоми фирмаҳои аврупоӣ қаймоқ дар болои столш аст сметан медоне намира гӯдаки шумо мехеза ку чой асту нон дар болои дастархон баъзе шакар дорен баъзе шакар надорен и ғамхори миллат аст и асосгузори миллат аст и пешвои миллат аст и ғами шуморо мехӯра одаме ки ғами шуморо мехӯра ба баробари мардум зиндагӣ мекуна мардум дора мардум надора ӯам бояд надошта боша бале раҳбар аст каме бигем ки бонус дора бояд дошта боша каме бонус раҳбарҳо не ки дар ҷое ки миллат гишнааст ӯ яққа надора бояд миллат дошта боша раҳбар аз миллат камтар болотар ҳам дошта боша ҳаққи раҳбариш аст дора не ки дар ҳолате ки миллат дар дастархон нон надора саҳар мехеза фарзанди ӯ чӣ хӯрдан да ҳайрон айку намедона маска бихӯра қаймоқ бихӯра гӯшт бихӯра шир бихӯра ота чӣ бихӯра медоне намера чӣ хӯрданша намедона ва ҳамаи чира нул зада мусуркада мепартоянд авқотора медоне абеда чӣ бихӯрам пеш аз абед кардан як соат во фикр мекунам чӣ бихӯрем манту бихӯрем шашлик бихӯрем чӣ бихӯрем гӯшти оҳу қатӣ кунем шашлика гӯшти кав қатӣ кунем гӯшти гӯсфанд қатӣ боша чӣ боша дамлама боша медоне намера просто так дар зиндагишон чӣ хел расход мекунам шумо нон намеёвем бихӯред мешинем фикр мекунем е худо абеда чӣ хел кунам як брида нон биём гӯдаком да чой кунам битам е худо руған надорам чӣ бидозам дар авқот е худо медоне намера ин проблема дар худи шумост ира бояд шумо ҳал кунед ва имрӯз тасмим гирифтан дар дасти шумост худо нигаҳбонтон бош ҳамватанои азизам саломат сарбаланд ва хонобод бошед ман имрӯз гуфтам ку ман ёфтам ки чаро дар тоҷикистон туризм нест рушд намекуна иҷозат наметан туризма яъне ки фаҳмидем ки барои чӣ будааст барое ки мардум набина ира савола ҷавобша ман ёфтам худамда ва боқимондашам гуфтам шумода тасмим гиранда худи шумо миллат ҳастед 10 сол 2 сезон нами 2-5 сола дар дасти ма бизана агар гуфти ҳам гапо ку ҳами мардами тоҷики мо 40 кило вазм доштагиш агар 80 кило вазм нагира ку фарбешида дар рӯи ма туф кунем ма гарантитон метамидам худо нигаҳбонтон бошад